Ҳамватанони азиз, ҳамаи шумо ва ҳамватанони бурунмарзиямонро ба муносибати фарорасии Иди Саиди Фитр табрик мегӯям. Ба хонадони ҳар яки шумо рӯзгори босаодат ва сулҳу осоиш орзу менамоям. Имсол Иди Фитр ба арафаи ҷашнҳои бузурги миллӣ, Наврӯзи бостонӣ ва таҷлили 35-умин солгарди истиқлоли давлатиамон рост омад, ки бисёр рамзӣ мебошад. Зеро Иди Фитр, ҷашни Наврӯз ва дигар оинҳои милливу эътиқодии мо маҳз ба шарофати истиқлоли давлатӣ эҳё гардиданд ва ба мо баргузории озодонаи онҳо муяссар шуд. Дар робита ба Иди Саиди Фитр мехоҳам як нуқтаи муҳимро хотирнишон созам, ки ин ид мисли дигар анъанаву суннатҳои милливу эътиқодии мо дар баргирандаи арзишҳои зиёди ахлоқиву маънавӣ мебошад. Аз ҷумлаи суннатҳои неке, ки барои истиқболи он аз паёмбари гиромиқадр ба умматонаш мерос мондааст, хайру саховат кардан ба ниёзмандон мебошад. Худованд дар Қуръони Карим дар бобати садақа додан мефармояд: «Ҳар ки некие оварад, ӯро 10 чанд подош аст ва ҳар ки бадие оварад, ба ҷуз мисли он ҷазо дода нахоҳад шуд». Агар садақаи фитр мувофиқи таъйиноти воқеии худ, яъне ба ятимону маъюбон, беморон, оилаҳои камбизоату бесаробон ва дигар шахсони ниёзманд бо эҳсоси сидқу меҳрубонӣ анҷом дода шавад, савоби бештар дорад ва ин амал бешубҳа ба таҳкими дӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ, ваҳдати милливу эътиқодӣ ва суботу оромӣ дар ҷомеа мусоидат мекунад. Ба ҳамин хотир Худованд дар Қуръони Маҷид таъкид кардааст: «Эй касоне ки имон овардаед, садақаҳои худро бо миннат кардан ва озор додан ботил накунед, монанди касе ки моли худро барои худнамоӣ ва риё ба мардум медиҳад ва ба Худову рӯзи қиёмат имон надорад». Тибқи таълимоти дини мубини ислом, риояи сарфаю сариштакорӣ одоби баргузории ҳар гуна иду маросим мебошад. Дар Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим низ масъалаи роҳ надодан ба исрофкорӣ ва зиёдаравӣ дар рӯзҳои иди Рамазон ва Қурбон таъкид шудааст. Аз ин рӯ фаромӯш набояд кард, ки таҷлили идҳо, аз ҷумла Иди Фитр, маросими маънавӣ ва эътиқодӣ буда, оростани дастархони маънавӣ дар он муҳим арзёбӣ мегардад. Зиёрати падару модар, калонсолону хешовандон, аёдати беморону азодорон, дуо ба рӯҳи гузаштагон ва анҷом додани дигар амалҳои хайру рафтори шоиста аз сифатҳои маънавию фарҳангии ин рӯз ба шумор мераванд. Ҳамчунин ҳамватанони мо бояд дар хотир дошта бошанд, ки ид тӯй нест, балки як маросими эътиқодӣ мебошад ва сарфу хароҷоти зоҳирпарастона дар ин айём, ки хилофи суннатҳои сарфаю сариштакории мардуми бостонии мо мебошад, умуман зарурат надорад. Яъне ба ҷои оростани дастархони серхарҷи идона ва намоишкориву исрофкорӣ, ки зарари маҳз аст, бояд дар фикри он бошанд, ки фарзандони худро дар муҳити солиму созгорӣ оилавӣ тарбия намоянд, барои онҳо ва аҳли оилаи худ шароити беҳтари зиндагиро муҳайё созанд ва дигар амалҳои хайру савобро анҷом диҳанд. Исрофкорӣ яъне зарар овардан бар муъмин аст. Дини мубини ислом ҳеҷ як ибодат, маросим ва масъулиятро барои инсон бар ивази зарар раво надидааст. Дар ҳадиси саҳеҳ омадааст, ки дар ислом на барои худ ва на барои дигарон зарар нест. Ҳамватанони азиз, соҳиби илму маърифат будан яке аз фазилатҳои бузурги инсонист ва инсон ба воситаи илм ба мартабаҳои баланд мерасад. Пешрафти ҷамъият низ дар навбати аввал ба илм вобастагӣ дорад. Дар Қуръони Шариф зикр шудааст, ки донишмандону босаводон ҳеҷ гоҳ бо бесаводону ҷоҳилон баробар нестанд, балки дараҷаи мардуми босаводу донишманд ҳамеша болотар аст. Дар ҳадисҳои пайғамбарамон низ ҳамаи умматон, чӣ зану чӣ мард, ба омӯхтани илму дониш тарғиб карда мешаванд. Илм ба инсон имконият медиҳад, ки соҳиби маърифати баланд гардад, хубу бади ҳаётро омӯзад, бо сабру таҳаммул ва бо тамкину мулоҳизакор бошад. Танҳо инсони донишманд ба шинохти дурусти худ ва интихоби муносиби мавқеи хеш дар ҷомеа қодир мебошад ва андешаву рафторашро аз ифротгароиву тундравӣ ва таассуб ҳифз карда метавонад. Ҷои баҳс нест ва барои ҳама мусаллам аст, ки ҳар ҷо бесаводиву нодонист, он ҷо ҳатман таассуб ва ҷаҳолату хурофот ҳоким аст. Дар робита ба ин таъкид менамоям, ки дар таълиму тарбияи фарзанд, яъне ҳамчун шахси баодобу хушахлоқ ва босаводу соҳибмаърифат ба камол расонидани ӯ нақши падару модар муайянкунанда мебошад. Таъкид месозам, ки вазифаи падару модар танҳо ба дунё Овардани фарзанд нест, балки тарбия кардан, соҳиби илму дониш ва касбу ҳунар гардонидани ӯ низ вазифаи муқаддаси падару модар аст. Дар Қуръони Маҷид ба бандагони Худо тақрибан 70 маротиба аз тоату ибодат паём дода шудааст, вале 779 маротиба аз зарурату аҳамияти илму дониш ва ақлу хирад сухан рафтааст. Борҳо гуфтам ва бори дигар такрор мекунам, ки дар аввалин ояти Қуръони Карим калимаи «Иқра», яъне бихон, омадааст ва Худованд дар он чунин ҳукм кардааст: «Бихон ба номи Парвардигори худ, ки туро офарид. Бихон ва Парвардигори ту бисёр карим аст. Он касе ки ба василаи қалам инсонро дониш омӯхт». Ҳамчунин дар яке аз ҳадисҳои пайғамбари ислом таъкид шудааст, ки саҳлтарин, яъне осонтарин роҳе, ки инсонро ба биҳишт мерасонад, омӯзиши илму дониш мебошад. Аз ин лиҳоз вазифаи муқаддаси падару модарон аз он иборат аст, ки фарзанди худро дуруст тарбия намоянд, ӯро ба зиндагии мустақилона омода созанд, ба омӯзиши илму дониш ва касбу ҳунарҳои замонавӣ ҳидоят кунанд. Зеро илму дониш ва касбу ҳунар фарзандро дар зиндагии ояндааш эътибору обрӯ бахшида, боиси ҳурмату эҳтироми падару модар ва ташаккули ҷомеаи солим мегардад ва фарзанди ботарбияву ба одоб ва донишманду оқил боғи падару модар, яъне номбардори онҳо ва миллати тоҷик мешавад. Маҳз барои ҳамин ғамхорӣ нисбат ба мактабу маориф ва илму фарҳанг дар маркази таваҷҷӯҳи давлату ҳукумати Тоҷикистон қарор дорад. Ҳадафи мо аз бунёди муассисаҳои нави замонавии таълимӣ ва ташкили озмунҳои «Тоҷикистон ватани азизи ман», «Фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст» ва «Илм фурӯғи маърифат» низ ҳарчи бештар ба илмомӯзӣ ва аз худкунии касбу ҳунар ҷалб кардани наврасону ҷавонон, инчунин аз хурофоту ҷаҳолат эмин нигоҳ доштани онҳо мебошад. Мо ҳаргиз набояд фаромӯш кунем, ки тоҷикон яке аз қадимтарин миллатҳои дунё ва миллати фарҳангиву тамаддунсоз мебошанд. Мо ворисону соҳибони фарҳангу тамаддуни ориёӣ вазифа дорем наслҳоеро ба камол расонем, ки сазовору номбардори миллати бостонии худ бошад. Ҳамдиёрони гиромӣ, ҳоло фасли баҳор ва айёми корҳои кишоварзӣ барои ризқу рӯзии фаровон ва баракати дастархони мардум фаро расидааст. Дар ояти 61-и сураи Ҳуди Қуръони Карим омадааст: Ӯ шуморо аз замин падид овард ва ободонии онро бар шумо вогузошт. Бинобар ин кишоварзонро зарур аст, ки рӯзҳои мусоиди баҳориро самаранок истифода карда, барои ба даст овардани ҳосили фаровон кӯшиш намоянд. Вазъи бисёр нобасомону ҳассоси ҷаҳони муосир боиси боз ҳам шиддат гирифтани норасоии маводи ғизоӣ ва болоравии минбаъдаи нархҳо мегардад ва мо набояд инро фаромӯш созем. Бовар дорам, ки ҳар як фарди огоҳу бедордил ва бо нангу номус дар ин рӯзҳо бо дар назардошти суннатҳои неки аҷдодӣ ва дар асоси фармудаҳои дини ислом барои ҳифзи дастовардҳои истиқлол, таҳкими сулҳу субот, густариши ваҳдату ҳамдигарфаҳмӣ ва ободиву оромии ватани азизамон саъю кӯшиш карда, дар раванди бунёдкориву созандагӣ ва пешрафту сарсабзии кишварамон саҳми худро мегузорад. Таълимоти дини мубини ислом моро ҳидоят медиҳад, ки покиву назофатро аз худ ва хонаву дари хиш, хайру саховатро аз аҳли оилаву наздиконамон ва ваҳдату ягонагиро аз садоқатмандиву масъулиятшиносӣ дар анҷоми рисолати ватандорию ватансозӣ оғоз намоем. Ба умеди ободии боз ҳам бештари ватани азизамон, пешрафти давлати соҳибистиқлоламон ва оромиву осоиши рӯзгори ҳар як оилаи кишварамон, кулли мардуми шарифи Тоҷикистон ва ҳамватанони бурунмарзиямонро ба муносибати фарорасии Иди Саиди Фитр табрик гуфта, барояшон тансиҳативу хонаободӣ, ризқу рӯзии фаровон ва оромиву осоиш орзу менамоям. Иди Саиди Фитр муборак бошад, ҳамдиёрони азиз!